Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар шаҳри Исор қарор дорем, универмаг. Аз ин тараф даромади шаҳри Исор, аз ин тараф бошад беморхона ва аз ин тараф вокзал, яъне маркази шаҳри Исор. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин бинои новостройка ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем ва худи бинои истиқоматӣ аз 11 ошона иборат мебошад. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 7 ошонааш ҷойгир аст. Мана ҳамин подъезд ворид мешавем. Дар бино лифт ҳаст ва хонаи фурӯшии имрӯзамон мана ҳамин хона мебошад. Се хонага бо масоҳати 86 метри квадратӣ дар 7 ошонаи бинои новостройка. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ошхона, ҳоҷатхона ва ҳаммом. Якум ҳуҷраи истиқомат мебошад ва дар якум ҳуҷра дӯстони азиз боз балконам ҳаст. Ман ҳамин манзараи зеборо дида мешавад. бениҳоят минтақаи хуб мебошад дӯстони азиз, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд. Мактаб, садик, бозор ва дигар чизҳои даркорӣ. Ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. сеюм ҳуҷра, инҷо ошхона. Чӣ хеле ки дидед дӯстони азиз, хона полноценни сехонага мебошад. Ҳамаи ҳуҷраҳош тиреза дорад, ошхонашам тиреза дорад. Дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом алоҳида мебошанд дӯстони азиз. бениҳоят варианти хуб аст. масоҳаташам хуб мебошад, планировкашам хуб. Се хонага бо масоҳати 86 метри квадратӣ дар 7 ошонаи бинои новостройка. Хона коробка, яъне бе таъмир аст. Бино лифт дорад. Дар универмаг шаҳри Исор қарор дорад. Минтақаи беҳтарин назди марказ. Нархи хона бошад сари 1 метри квадратӣ $450 мебошад, яъне дар умум $38700 мешавад. $425700 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 145515 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.